хоҷа ҳастам. Салом. имрӯз 13 сентябр дар барномаи хабарӣ ин мавзӯъҳоро дорем. тарки бозор дар авҷи фаъолият аз баҳри чист? Ширкати Фароз барои барҳам доданаш ба кумитаи андоз нома фиристод. давое ки ним сол идома дорад. сокинони маҳаллае дар душанбе мегӯянд хонаҳои онҳоро бе пардохти ҷуброн вайрон мекунанд. ма шаби дар рӯз фақат хеса фарзандома хабар мегирем ки ягон фалокат рух натия ҳамиҷа дар ва ҳозир хонаи ма бахтпеши ғайри имконе зиндагӣ кардан дар иҷа. ва як ҷавонзан иддао дорад ки дар идораи пулис ӯро шиканҷа ва таҷовуз карданд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иддаоро бепоя мехонанд. оё напеш қонундом на қонун дар ҷавоби чия ки нисбати ман бисёр чӣ коро кардам. Фароз яке аз ширкатҳои овозадори Тоҷикистон эълон кард ки ба фаъолияташ хотима мегузорад. ин дар ҳолест ки ширкат солҳои охир дар чандин ришта пештоз буда монеае дар рушди худ надоштааст. сухангӯи Фароз гуфт ширкатҳои вобаста ва зерсохторҳои он фаъолияти худро мустақилона идома медиҳанд. ширкати Фароз исми моликони воқеи худро бори ҳам нагуфтааст, вале расонаҳо борҳо гузориш нашр карданд ки он ба яке аз афроди наздик ба хонаводаи раиси ҷумҳури Тоҷикистон Шамсулло Соибов тааллуқ дорад. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. намояндагони ширкати Фароз гуфтанд ки дар воқеъ ба кумитаи андоз барои барҳам додани ин ширкат муроҷиат карданд. Исматулло Зиёев, муовини раиси ин ширкат ба Радиои Озодӣ гуфт ки маълумоти комил дар бораи чунин қарори шӯрои мудиронро надорад ва ваъда дод ки то чанд рӯзи дигар ва баъди ба истифода додани чанд иншоот суҳбат хоҳад кард. Фароз рӯзи 26 август дар як нома ба кумитаи андози Тоҷикистон аз аҳволи бадии иқтисодиаш хабар дода ва гуфтааст тасмим гирифт тамоми дороиҳояшро фурӯхта ва ширкатро барҳам диҳад. дар ин нома омадааст ки бар оқобат тоб навардани Фароз дар бозори сӯзишворӣ дар баробари ширкатҳои дигари воридкунандаи газу бензин ва таназзули иқтисодии ҷаҳон сабаб шудааст ки Фароз самаранокии молиявии худро аз даст бидиҳад. ширкати Фароз ба гуфтаи маркази таҳқиқоти фасоду ҷиноятҳои муташаккилона ба Шамсулло Соибов, домоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон тааллуқ дорад. дар вебсайти расмии Фароз омадааст ширкат яке аз калонтарин холдингҳои Тоҷикистон аст ки дар бахшҳои гуногун сар аз фурӯши сӯзишворӣ, истеҳсоли доруворӣ ва саноати кӯҳӣ, молия ва истироҳату сайёҳӣ фаъолият мекунад. айни замон коршиносон ба қарори ширкат дар бораи барҳамдиҳӣ бо шубҳа менигаранд ва мегӯянд шояд сабабҳои барҳам додани Фароз дигар бошад. баҳори имсол даҳҳо нафар аз коргарони хоҷагиҳои кишоварзӣ ки бар асоси қарордод ба ширкати маъруфи Фароз шираи камол мефурӯхтанд дар назди идораи ин ширкат ҷамъ омада ва хостори бознигарии қарордодҳояшон шуда буданд. ҷамъ омадани онҳоро як нав эътироз номиданд ки дар Тоҷикистон бисёр кам дида мешавад. رو می‌ریم با موضوعهای دیگر. گروهی از ساکنان دوشنبه نیم سال می‌شود با شرکت غیرسمنت دعوا دارند. آنها می‌گویند مقامات به سازش و رضایت و پرداخت جبران خانه‌هایشان را ویران می‌کنند. در جای خانه‌های آنها شرکت غیرسمنت باید مکتب سازد. مقامات دعوا را رد کرده گفتند این مردم برای خانه‌هایشان پول برزیاد طلب می‌کنند. علیشیر ظریفی و افسانه اکوبرشوی و بحث را پیگیری داشتند. تخریب منزل مشرف حسنова شروع شده است. چیکار کردن و کجا رفتنش را نمی‌داند. سندی در این باره نگرفته است. میگوید هر روز به جانش خطر تهدید دارد. ما شبی در روز فقط خیسه فرزندام خبر میگیریم که یگان فلاکت روح نتیه همینجا در و حوض خانه ما بخش غیر امکان زندگی کردن در اینجا. ساکنان میگویند شرکت غیرسمنت در اینجا مکتب میسازد ولی برای مصلحت جبران کسی از این شرکت نزدشان نآمده است. Я думаю, надо же решить сначала с нами вопрос. من فکر میکنم اول مسئله رو با ما حل کنند بعد تخریب را شروع کنند. اما کسی به نزد ما نمی آید. گویا ما وجود نداریم. کسی به ما مشورت نمی کند. اما خانه ها تخریب شده ایستادند. با قول ساکنان مسئولین حکومت ناحیه تنها یک مرتبه طریق شفاهی به آنها گفتند که برای هر متر کوادراتی خانه هایتان از 600 تا 650 دلار پرداخت می شود. مثلا اینا گیر نودوز میره خونه نرخ میکنی 700-800 دلار میگه. خونه که ریمونت تعمیر نداره. مثل مشرف باز 6 خانواده دیگر است که میخواهند جبران عادلانه بگیرند. در شرکت غیرسمنت گفتند بحث ها اطراف جبران پرداخت خانه ها نخست باید در حکومت ناحیه حل شود.
дар ҳукумати ноҳияи исмоили сомонӣ ба радиои озодӣ гуфтанд ғайюрсемент омода аст барои ҳар метри квадратӣ ба соҳибони хонаҳо аз 600 то 650 доллар пардохт кунад. ҳуқуқшиносон мегӯянд то замони ҳалли баҳсҳо атрофи ҷуброни хона ҳеҷ ширкат ҳақ надорад ба тахриби манзили сокинон шурӯъ кунад. ҳуқуқи шаҳрвандон дар ҳамон ҳолат поймол мешавад вақте ки ба назар намегиранд ки ҳолати воқеии ҳамон оилара. болои ин вақте ки сохтмон анҷом мешавад ба шаҳрванд манзили нав дар бинои навбунёд метиҳанд. аксарияти квартираҳо ҳолати чор намеган беремонт дода мешаванд, яъне омода нестанд барои зист ва таъмир карданаш бо маблағ дар кора. огоҳони умур бар ин назаранд ки ба ваъдаи худ амал накардан аз сӯи ширкатҳои сохтмонӣ боис ба он шудааст ки сокинон ҳини тахриби манзилҳояшон бо пофишориҳои зиёд нахуст мехоҳанд масъалаи ҷуброни тахриби манзилҳояшон ҳал шавад то ҷойи дигари сарпаноҳ ёбанд. баъд аз худсӯзии як донишманди удмурт дар Русия, ҳомиёни ҳуқуқи башар аз ҳукумати ин кишвар хостанд сиёсаташ нисбат ба забони қавмҳои бумиро тағйир диҳад. Дидбони ҳуқуқи башар рӯзи 13 сентябр гуфт сиёсате ки сабаби аз байн рафтани забонҳо мешавад бояд хотима ёбад. дуруст пеш аз ин Альберт Разин, донишманди удмурт, ба нишони эътироз аз қонуни лағви таҳсили ҳатмии забони қавмҳои бумӣ дар мактабҳо худро оташ зад ва рӯзи 11 сентябр даргузашт. Дар маросими дафни Альберт Разин ки рӯзи 12 сентябр дар шаҳри Ижевск баргузор шуд, садҳо нафар ширкат карданд. Думаи давлатии Русия соли гузашта қонунеро қабул кард ки бар асоси он дигар таълим додани забонҳои бумӣ дар Русия ба соҳибони ин забонҳо ҳатмӣ нест. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Шиканҷагарон муҷозот шаванд. Бо чунин дархост як ҷавонзан аз ноҳияи Вахш ба доистони Кул муроҷиат кардааст. Ин модари ду фарзанд иддао дорад ки нодониста ба ҷинояти бародараш шарик шудааст ва ӯро дар шӯъбаи милиса шиканҷаву таҷовуз намуданд. иддаое ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ беасос медонанд ва мегӯянд таҳқиқи ҳодиса ин даъворо исбот накард. чуночаро дар гузориши навбатӣ. ин зани 25 сола иддао дорад ҳангоми бозпурсӣ дар идораи милиса шиканҷа ва аз сӯи як корманди он таҷовуз шудааст. сарам кашид дар девор 2-3 бори хел кар чиз кард зада дар танаи девор. ӯро дар аввали моҳи август аз хона ду корманди милиса барои бозпурсӣ бурданд. далели инро милисаҳо дар дуздии ӯ гуфтанд. ду кас омадан бурдам. Чӣ гуфтан омаданд? алда рафтем ҷа фаҳмидем ки акам гирифта будам. мисолан дуздияам хона мам дормада гирифта будам. бародари ӯ аз ин пештар ҳам бо ҷурми дуздӣ боздошт шуда буд. аммо ин навбат ба хона телевизор оварда гуфтааст онро бифурӯшад. хонанда будам овардак гуфт ки як кор ман нафаҳмидам бачаон ки дуздия. баъд овард мара чиз кард. гуфт ки бар буфурӯш биёр пиён ба давлати масҷида буда паҷон. Дилшод ҷон амира имсола куҷои овардаед мура қача бугу гуфтира кор кардам чизи стройкам нақиша додам гуфт овардем 1300 сум додем дар дасти шапа. ин зан мегӯяд ӯро як шабона рӯз дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Вахш нигоҳ доштанд. саҳнаҳои мудҳише аз он рӯз нақл мекунад. мана дим этаж бурдан аввал ҷои издиватсия кардан 5-6 каса издиватсия кардан ки шаҳр дар мо меҳмони соати 12 байга боло буровардан чашмомо бастидан 3-4 бор 5 бор ам калидор дараз шонда давондан бурдан овардан я бачаи дрози зардина расидаг ма та мебинем та мешиносам шапаҷон ягон каса нагугу ма тра мегирам гуам коро тинчагу ма тра мегирам гуфт ҳеҷ кадар нагугу. ин иддаои ӯро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи Вахш беасос медонанд. онҳо мегӯянд таҳқиқи ҳодиса ин даъворо исбот накард. ӯ дар як номаи шикоятӣ аз додситони Кул хостааст қазияи ӯро баррасӣ кунанд. аввал ба муфаттишаро рӯпарӯ кардам гуфтам ки ту мара хел кардем хаб мекунанд хаб ответам намета барои ки зимон кутаяпа. ҳоло мехоҳад ки адолат барқарор ва гунаҳгорон муҷозот шаванд. оё на пеш қонундомда қонун дар ҷавоб диҳанд ки нисбати ман чӣ коро кардам.
аз додситони ноҳияи вахш ба радиои озодӣ гуфтанд дуздии ин зан таҳқиқ шуда парвандаашро барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карданд. ба гуфтаи онҳо аз тарафи кормандони ҳифзи ҳуқуқ шиканҷа ва таҷовуз шуданаш беасос баромад. аз ҳуқуқҳои ин зан эътилофи зидди шиканҷа ҳимоят мекунад. маъмулан парвандаҳои марбут ба шиканҷаро дар тоҷикистон ҳамин созмон пайгирӣ мекунад. намедонад ном насабаш кист, ӯро таҷовуз кардааст. вай фақат изҳор намуд ки ӯро бинадагар мешиносад. ба ҷуз ин ба гуфтаи адвокати ӯ онҳо такпӯш ва либосҳои ӯро мехоҳанд дубора аз ташхис гузаронанд то воқеият ошкор шавад. такпӯше ки ҳангоми гӯё таҷовуз дар тан доштааст, моро маҷбур ҳастем ки ба экспертизаи ДНК пешниҳод кунем. агар масъулони эътилофи зидди шиканҷа ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқро муттаҳид мекунад мегӯяд соли 2018 ба созмони онҳо 44 нафар аз шиканҷа шикоят карданд ки 10 нафараш зан аст. дар пайи интиқод аз шиканҷа кумитаи зидди шиканҷаи созмони милали муттаҳид соли гузашта ба тоҷикистон чанд тавсия дод то вазъро ислоҳ кунад. сокинони рӯстое дар ноҳияи фархор мегӯянд ки исми деҳаашон ба зиндагии воқеии онҳо мутобиқат намекунад. дар ҳоле ки деҳа гулистон ном дорад, хонаводаҳо дар он ҷо дар иҳотаи буттаҳои хоранд. гузориши маъмуҷон раҳматзода ва рустами ҷониро бо ҳам тамошо мекунем. деҳаи гулистонро хористон меноманд. аз беобӣ дар заминҳои кишти кишоварзон зироаташон норасида хушк мешавад. дидани ин манзара ба чашмашон хор халиданро монад. аз пеши манзили гулбаҳор сафар ва ҷӯи об мегузарад. 5 сол шуд бо вуҷуди талошҳои пай дар пай аз он баҳра набурдаанд. кабанданова миям ба хона ки наметанова мегардонанд. фермеро мегардонанд ва мегем ҳақ надорем шумо мегам. ё халқ нест ё фермеро аст. чӣ ба мардум овардаишнуда ҳақ надорад. گاهی همین خانواده برای نجات حاصل خود از راه دور آب میکشند، اما آن تا زمین نمیرسد. گلبهار سفر و میگوید دادخواهیش از اداره های دولتی بی نتیجه بوده است. من میرم با تیرش میدارم مای ترسر که میترسن چیکار کنن؟ چابمان میگیرن، یک سال دشمنگری میکنن. اینجا آمدم اینا جنگ کردم، دعوا کردم که چاب گرفتن نو نمیتونم. در دهه گلستان 30 خانواده زندگی می کنند. این دهه نو است و مقامات گفتن می کوشند آباد شود. این مسئله ها زینه به زینه حل می شود. یک باره همین مسئله حل کردن امری محال است. اینا ما گویم که پگاه این مسئله حل می شود، نه، زینه به زینه. ساکنان میگویند به آبی یگانه مشکلی ده نبوده، راه، مکتب و بنگاه طبی هم ندارند. وضعیت با درجه اولیش وضعی نه زندگی کن قینه. سالهای 2019 و 2020 را حکومت تاجیکستان سالهای رشد دهات اعلان کرده است. ساکنان میگویند در گمان است به احوالی که دارند دههشان به رشد برسد، چون که چندین بار است حکومت وعده حل مشکلشان را داده و فراموش کرده است. نمی‌جای چیز زندگی کانش نیست. مجبوریم نیستیم بریم اینجا. با وجود آنها امید دارند فریادشان از مرز ناحیه فراتر می رود و خارستانشان گلستان می شود. وزارت معارف و علم توجیکستان با تهیه طرح‌سازی‌نامه با ازبکستان درباره آموزش زبان توجیکی در مکتب‌های توجیک زبان این کشور و برعکس زبان ازبکی در مکتب‌های توجیکستان شروع کرده است. انتظار می‌رود این سند در زودترین فرصت امضا شده، سپس مشکلات در تدریس این زبان‌ها در مکتب‌های دو کشور همسایه از بین برده شود. با اطلاع منابع گوناگون در قلمرو ازبکستان تو چند میلیون توجیک تباران عمدتاً در شهرهای سمرقند و بخارا و وادی فرغانه زندگی میکنند. طول 10 سالهای اخیر تدریس زبان توجیکی در مکتب‌های توجیک زبان ازبکستان پیوسته موضوع داغ جامعه توجیکستان دانسته میشد. بینندگان عزیز، این خبری برنامه امروز بود که آخرین است و با سپاس که تا آخر برنامه ما رو تماشا کردید. گزارش و نوارای از این بیشتر رو در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب میتوانید تماشا کنید. خبرهای روز در وبسایت رادیو آزادی گذاشته می شود. صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی نیز فعالند. برای شما عزیزان استراحتی با فراغت می‌خواهیم و در هفته نو ملاقات خواهیم کرد. تا هفته نو، خدا نگهدار.